нисфи рӯзи санаи 29 январи соли равон 5 гонеке ки як моҳ қабл дар муассисаи давлатии пажӯҳишгоҳи акушерӣ, гинекологӣ ва перинатологии Тоҷикистон ба дунё омада буданд, бо сатҳи хуби сиҳатӣ аз таваллудхона рухсат дода шуданд. маврид ба ёдоварист ки истиқоматкунандаи деҳаи Бобоҷон Ғафурови ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон Дилноза Маматова бо омили бисёр кӯдаки дар батн аз овони ҳомиладорӣ таҳти назорати қатъии табибон қарор дошта буд ва ҳанӯз санаи 11 декабри соли равон дар муассисаи давлатии пажӯҳишгоҳи акушерӣ, гинекологӣ ва перинатологии Тоҷикистон бисарӣ гардонида шуда, санаи 30 декабри соли 2020 исми модари 5 гонекро сазовор шуд. гуфта мешавад, атфоли 5 гонек 3 духтар ва 2 писар буда таваллуди 5 гонек дар ҷумҳурии Тоҷикистон бори аввал аст ки сурат мегирад. дар расми гусели қаҳрамон модар ва фарзандони 5 гонеки ӯ, муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Зулфия Абдусамадзода, намояндаи раиси вилояти Хатлон, роҳбарият ва кормандони муассисаи давлатии пажӯҳишгоҳи акушерӣ, гинекологӣ ва перинатологии Тоҷикистон, инчунин доираи васеи намояндагони воситаҳои ахбори омма иштирок намуданд. зимни суханронӣ Зулфия Абдусамадзода, муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, бори дигар волидон ва наздикону пайвандони 5 гонекро таҳният гуфта, баҳри эшон сиҳатмандии бардавом таманно намуд. ҳамзамон зикр гардид ки вазъи сиҳати модар ва кӯдакон таҳти таваҷҷӯҳи роҳбарияти вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор хоҳад дошт.